бахши аввал бахши чароҳо ном дорад акисиҳон ва бояд кӯтоҳ ҷавоб диҳем. чаро бо баъзе чизҳо созиш кардан номумкин аст? барои ки баъзе созишҳое ҳам ҳаст ки ба носозишӣ меорад бад. дар бораи ҳамон мавзӯъ намехоҳед ҳарф занед? Чӣ мавзӯъ ва чаро? ҳар мавзӯе ки масалан барои мардум шавқовар нест, ҳар мавзӯе ки маҳрамона аст, ҳар мавзӯе ки фақат ба ман ва боз як кас дигар дахл дорад, ин фикр мекунам мавзӯе нест ки нафари сеюм фаҳмад. мегӯянд ки эҷодкор ба озодии молиявӣ расида бошад чизи беҳтару хубтар эҷод мекунад, аммо чаро ҳар чизи ҷаҳоние ки ҳаст дар сахттарин рӯзҳо пайдо шудаву мешавад? ман фикр намекунам ки вазъияти хуби молиявӣ боиси таҳрик ёфтани хаёлбофӣ бошад. масалан агар шумо дониш, истеъдод ва завқ надошта бошед, миллиондор ҳам ки бошед, ҳамон қадар интеллект доред, ҳамон қадар завқ доред, ҳамон қадар дониш доред. дониш дигар чиз аст, масалан вазъи молиявӣ комилан дигар чиз аст. шояд кӯмак мекунад барои баъзе корҳо барои шумо, масалан имкониятҳо фароҳам меорад, вале истеъдоди шуморо, дониши шуморо ва муҳимтар асlan ақли шуморо зиёд намекунад. вале то имрӯз бо ҳар як нафари эҷодкоре ки то ин ҷо суҳбат кардем мекунем, тақрибан ҳамин чиза баҳона меоранд ки ҳоло ба озодии молиявӣ нарасидам ки дурустҳисоби корҳои ҷаҳонӣ, корҳои хубтару беҳтар кунам гуфта. озодии молиявӣ масалан барои шумо имкон медиҳад ки дар варақи сафед бинависед, вале агар шумо фантазия бой доред, дар варақи зарчам масалан шедевр офарида метавонед. мефаҳмед? чаро аз дастдодаҳоямон азизтару бақадртар мешаванд? барои он ки мо ин асlan барои онҳое ҳаст ки масалан ба дарки баъзе маъниҳо хеле дер мефаҳманд. масалан баъзе ҷумлаҳои волидона масалан дар 15-солагӣ агар шунида бошанд, дар 30-солагӣ баъд ба дарки он мераванд. барое ки аллакай тақрибан ҳамун сол фарзанд доранд ё ки ҳамин хел? бале, ҳам фарзанд доранд ва ҳам худашон баъзе чизҳое ки дар гузашта волидошон, махсусан агар азизтарин гуфта волидона дар назар дошта бошем, худашон ҳамон чизҳоро таҷриба мекунанд ва баъд ба қалби онҳо мерасанд. чаро пурра ба нависандагӣ намегузаред? ман тақрибан агар 2 сол бекор будам, 2 сол, 1.5 соли он фақат навиштам. ва медонед 60 худи ҳамин эссеҳои кӯтоҳ ва ҳикоячаҳои хурдакак пайдо шуд, 60 то. яъне фикр мекунам ки барои масалан чизе навиштан барои шумо як аз ҳама муҳим як кори камтар, нагрузка ё сарбории камтар дар кор аст ва вақти зиёдтар дар кор аст. ба кадом саволи чароҳои худ ҷавоб ёфтед, ба кадомаш не? аслан чароҳо хеле зиёданд ки ба он ҷавоб намеёбед ва худи ҳамон ба бонбаст рӯбарӯ шудан, ҷавоб наёфтан ҳам як нав ҷавоб аст. яъне мо чӣ кореро нодуруст кардем ки ба баъзе чароҳо ҷавоб намеёбем? ин дуруст аст? ин чизи муқаррарӣ аст, хаёл мекунам. чаро ҳамин чанд даҳсолаи охир фаҳмиданд ки зану мард бояд баробар ҳуқуқ бошанд? не, ина пештарам фаҳмида будам, пештарам медонистанд ва масалан мардуме ки махсусан агар мардуми моро дар назар дошта бошед, оне ки дониши хуб доранд, махсусан донишҳои шаръӣ хуб доранд, медонанд ки баъд аз ислом мавқеи зан дар рӯзгори инсонҳо хеле боло рафт ва бубинед то ислом ҳам муқоиса кунед ки бо занҳо чӣ хел муносибат буд ва баъди ислом чӣ хел муносибат аст. яъне ҳар нафаре ки дониши хуб дошт, ҳар нафаре ки фаҳмиши хуб дошт, бе ин программаву намедонам барномаҳову грантҳо ҳам медонист ки мавқеи зан чи аст. дар бораи марг фикр мекунед ва чаро? ҳар рӯз қариб ки ҳар рӯз ва чизи бисёр муқаррарӣ аст. инсонҳо бояд дар ин бора фикр кунанд, зеро ки инсон медонад ки ҷовидонӣ нест ва як рӯз бояд аз ин дунё биравад. ва чӣ хел омадан шояд муҳим набошад, чӣ хел рафтан фикр мекунам ки бисёр муҳим аст. чаро аксарият дер оиладоршудаҳо ҳам пушаймон мешаванд, зуд оиладоршудаҳо ҳам? медонед, мо ба баъзе чизҳои умумӣ баъд дода мешавем. масалан худи хуштоманҳо, худи масалан муносибат бо хуштоманҳо, масалан ки дар латифаҳои русия аст, аз фарҳанги мо нест. аслан мо ин гуна ба хуштоманҳо муносибат надорем. ва ҳаминам боз аз фарҳангҳои дигар, аз латифаҳои дигар, аз масалан баъзе чизҳои дигар ба мардуми мо ворид шудааст, ки масалан фикр мекунам ки ҳар касе ки оиладор шуд зиндагиш барбод рафт. ин тавр нест. ина бо шӯхӣ баъзеҳо бо шӯхӣ миёни ҳам ифода мекунанд ва баъзеҳои дигар ина бисёр ҷиддӣ қабул мекунанд ва баъзеҳо аз он ҷумла занҳо ба ин чиз бовар мекунанд. вагарна хушбахт будан ё набудани инсон аз худи ҳамон фаҳмишу донишу заковату ақли ҳамсараш ва худаш ва атрофиёнаш вобаста аст. гуфтед ки камакак дароз шуд.
گفتید که از فرهنگ دیگر ماند است تا حالی. برای چی ما از خودمون نتونستیم جاری کنیم مابین خلق، مابین ملت خودمون؟ برای اینکه ما اکثرا مثلا پابند بعضی موقع‌های هستیم که مثلا درست نیستند. مثلا در گروه شما اگر در دانشگاه یک نفر کمتر کلانسال‌تر باشد، همه به اندیشه او گوش میکنند. برای اینکه او کمتر کلانسال‌تر است، همین چیز برای ما خلل میرساند. یعنی اصلا باید این طور نباشد، اصلا باید خیلی باشد که اندیشه بسیار خوب و نیک باید قبول کرد، نه بس اینکه کی میگوید. کیها و چرا صحبت ما رو تا آخر باید ببینم؟ من فکر میکنم آنها باید ببینن که با ما، با شخصیت ما، با برنامه ما توجه دارن و آنها هم باید ببینن که ما رو قدر خوش ندارن و بد میدونن. خب صحبت شروع میکنیم در جای دیگر. زنده باشید.